ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ситораи вазни 61 килограмми UFC Шон Омели дар муҳорибаи Александр Волкановский ва Ислам Махачев прогнози худро дод. рости гап зарбазании Ислам дар муҳориба зидди Оливейра маро ҳайрон кард ва баъд ман лаҳзаҳои беҳтарини муҳорибаи Ҳабиб Нурмагомедов зидди Элия Квинтаро тамошо кардам ва гуфтанем ки онҳо зарбазании хуб доранд. бале, онҳо аз рӯи гӯштини худ машҳуранд, аммо ҳамчунин онҳо зарбазании хуб доранд. исламро шикаст додан хеле вазнин аст, аммо ман чунин ҳиссиёт дорам ки Александр Волкановский барои Махачев санҷиши хеле вазнин мешавад аз оне ки одамон фикр мекунанд. шояд ки ӯ ҳатто ғалаба ба даст биёрад, аммо агар ки Волкановский исламро шикаст дода натавонад, пас ман намедонам ки Махачевро ки манъ карда метавонад, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунам ки пеш аз муҳорибаи Ислам ва Оливейра Шон Омели гуфта буд ки ба ғалабаи Оливейра боварӣ дорад, аммо акнун чӣ хеле ки мебинем ӯ боварӣ надорад ки ягон кас исламро манъ карда метавонад, агар ки ин корро Волкановский карда натавонад. дӯстон, мо навор карда будем ва ба шумо ҷангварони топи вазни Нурулло Алиевро дар UFC пешкаш карда будем. акнун хостем ки дар ин навор ҷангварони вазни Самандар Муродовро дар UFC пешкаш кунем, чунки барои ба UFC гузаштани Самандар Муродов танҳо як қадами дигар мондааст ва ин қадам визаи амрикоӣ аст ки дастаи Самандар оиди ин чиз кор карда истодаанд. барои ҳамин мо тасмим гирифтем ва ҳозир бо шумо якҷоя мебинем ки дар вазни Самандар кадом ҷангваро дар рейтинг ҷой гирифтаанд. чӣ гуна કે мебинем чемпиони вазни нимёна UFC Леон Эдвардс аст. якум рақами рейтинг Камаруддин Усман, дуюм рақам Колби Ковингтон, сеюм рақам Ҳамзат Чимаев, чорум рақам Билол Муҳаммад, панҷум рақам Гилберт Бионс, шашум рақам Стивен Томпсон, ҳафтум рақам Ҷефф Нил, ҳаштум рақам Шон Бреди, нуҳум рақам Висенте Люке, даҳум рақам Шавқат Раҳмонов, ёздаҳум рақам Хорхе Масвидал, дувоздаҳум рақам Нил Мегни, сенздаҳум рақам Майкл Киеза, чордаҳум рақам Мишел Перера ва 15-ум рақам Ли Ҷинглиан. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки 1-2 соли оянда ин рейтинг сахт тағйир меёбад, чунки бисёри ҷангварони ин рейтинг аллакай синну соли калон доранд. Усман, Масвидал, Ковингтон, Ҷефф Нил, Нил Мегни, Стивен Томпсон барои ҳамин вазни нимёна пур аз ҷангварони ҷавон мешавад ва умедвор мешавем ки дар 1-2 соли оянда дар ин рӯйхат Самандар Муродов низ пайдо мешавад. дӯстон, аз ин 15 ҷанговар шумо кадоме аз онҳоро зидди Самандар Муродов дидан мехостед? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. топови ҷангвари вазни миёна UFC Ҷаред Канонир боварӣ дорад ки Ҳамзат Чимаев дар вазни миёна сазовори муҳорибаи унвонӣ нест. ман медонам ки имконияти унвониро ту бояд сазовор шавӣ, аммо ҳамчунин ман тарафи бизнесии UFC-ро низ медонам. лекин агар ки ба Ҳамзат муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна диҳанд, пас ин кори хуб намешавад. шахсан ба назари ман пеш аз муҳорибаи унвонӣ Ҳамзат бояд ки ками кам ягон ҷангвари топ 10-ро шикаст диҳад. барое ки дар топ ӯ ҷой гирад, бояд ки зидди ман муҳориба гузаронад, ё ин ки зидди Роберт Уитакер ва ё ин ки зидди Исраил Адесаня. аммо барои ман фарқ надорад ки UFC ва Ҳамзат чӣ гуна рафтор мекунанд, гуфтааст Канонир. дӯстон, шумо бо суханҳои Ҷаред Канонир розӣ ҳастед ё ба фикри шумо Ҳамзат сазовор аст ки барои камарбанд ҷангад, чӣ дар вазни нимёна бошад, чӣ дар вазни миёна? фикротонро нависед. дар канали мо ҳатман обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.